салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. Марҳамат акаҷон, мошинаи ҷаноме японский мошина мешаванд. 15 намуд медузанд, 19 намуд медузанд, 24 намуд духт доранд. Оператсияшон мошинаи японский, мошинаи наст. Ай 1300 сар мешавад мон ба нархошон то 2000 сомона дорем. Марҳамат кунед. Мошинаи мақимон ай 3200 сар мешаванд то 5500 сомона мошинаро дорем. Ҳама намудашон муба ҳаст. Мошина нархошон дастрас, мошина качествошон наст ва кафолат. Марҳамат. Инаш бошад мошинаи Аверлок. 4 риштагам аст, 5 риштагам аст наличи. Ино мошинамон ай 4000 сар мешанд то 5000 сомона дорем. Инам ҳама намуди фирмошон муба аст. Кафолат хати. Суроғҳои мо шаҳри Душанбе, бозори Корвон, даромадгоҳи Яхами 1. Рақамҳои телефонамон 905 95 45 905 08 70 70. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.